чуноне ки асосгузори сулҳ миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми имсолаи худ қайд карданд, омӯзиши забонҳои англисиву русӣ ҳамчун забонҳои муоширати байналмилалӣ эътибори аввалин дараҷа дорад. дар ҷаҳони техникаву технология имрӯз забонҳои англисӣ ва русӣ ҳамчун забонҳои ҳукмрон маҳсуб меёбанд. аз ин рӯ бо мақсади омӯзиши забонҳои хориҷӣ, сайқал додани қобилияти сухандониву суханронӣ ва васеъ гардонидани доираи андешаву тафаккур ва ҷаҳонбинии донишҷӯён дар факултати филологияи хориҷии Донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Аввалуллоҳи Рӯдакӣ озмуни фаннии забони англисӣ баргузор гардид. бояд қайд кард, ки озмун ҷиҳати амалии барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ба роҳ монда шудааст. озмун дар ду давр гузаронида шуд. даври аввал диктант ва даври дуввум тестро ташкил медод. ҳангоми ҷанбаст ҷойи якум насиби Зарипова Муниса, донишҷӯи соли сеюми факулта, ҷойи дуюм насиби Одинаева Мавзуна ва Тураева Мавзуна, донишҷӯёни соли сеюми ҳамин факулта ва ҷойи сеюм насиби Эмомзода Дилрабо, Парпишоева Умринисо ва Азимҷони Қурбон гардиданд ва аз ҷониби садорати факулта бо сипоснома ва тӯҳфаҳои хотирмон қадрдонӣ карда шуданд. дар охир Қурбонов Кароматуллоҳ, декани факултати мазкур, суханронӣ намуда зикр карданд, ки имрӯз омӯхтани забонҳои хориҷӣ дар замони муосир хеле муҳим буда барои дастрасӣ ва аз худ намудани маълумоти зарурӣ оид ба самтҳои мухталиф, аз ҷумла илму фарҳанг, тартиби самаранок, истифодабарии техникаву технология ва таҷҳизотҳои навин ва бартараф кардани ягон нофаҳмоӣ дар раванди фаъолияти корӣ барои ҳар як шахс бисёр ҳам қулай ва муфид мебошанд.